шаҳрнома дорем бо ҷумҳурии исломии Эрон, давлати Тоҷикистон. 250 нафар муассилини моро ба курсҳои тайёрӣ бояд ҳар сол ба таҳсил фаро гиранд ҷониби Эрон. мо низ аз ҷониби Эрон дар муассисаҳои таҳсилоти олии худ донишҷӯёнро ҷалб менамоем аз Эрон. Ягон проблема нест. дар инҷа гап ҳаме ки дар ҳамин вақтҳои охир дар он ҷо медонед ки баъзе тағйиротҳои мансабӣ доир гардид ва ҷониби Эрон ҳамаи масъаларо ба ҳамин гузоштанд ки ба ҳамин сабаб ин таъхир ба вуҷуд омадааст. мо дар ҳамин сол яъне соли 2013 ба ҷониби Эрон фиристода будем зиёда аз 90 ихтисос. дар муассисаҳои таҳсилоти олии эронӣ тахассусҳои бисёр хуб ҳастанд ки мо надорем. мо ба онҳо пешниҳод кардем ки ба ҳамин тахассусҳо ҷавонони моро ба таҳсил фаро гиранд. онҳо не нагуфтанд, аммо мо интизор ҳастем то имрӯз ки кай намояндагони эронӣ ба ҷониби мо меоянд ва толибилмони моро ба яъне Эрон барои таҳсил ҷалб менамоянд. зиёда аз 300 нафар довталабони тоҷикӣ имрӯз ҳуҷҷатҳои худро супориданд ва мунтазири омадани намояндагони ҷониби эронӣ мо мебошем. мо бо ҳамаи мамлакатҳои ҷаҳон гуфтушунид дорем. муносибатҳои мо хуб аст, бо давлатҳои арабам. ягона талаботи вазорати маориф ҳамин аст ки агар дар ин кишварҳо оромӣ бошад, яъне таъмин намоянд амнияти шаҳрвандони моро, мо омода ҳастем ки ба он ҷо донишҷӯёнро фиристем. мо аз Арабистон пас гарондем муассисаи худро. аз Покистонам мо ба Покистонам пешниҳод намекунем, чунки мо боз мегӯям ки агар амнияти онҳоро таъмин намоянд, мо мефиристем. Ҳиндустону Ӯзбекистон чӣ карданд? Ӯзбекистон даъват накардааст моро. Ҳиндустон мо мефиристем. ҷиҳати забономӯзӣ ба хусус забони англисӣ ва аз ҷониби Ҳиндустон мераванд, дар он ҷо курсҳоро гузашта омода истоданд. бо Ҳиндустон муносибати хеле хуб дорем.